ассалому алайкум бинандагони арҷманд. рақобати даври дуюми лигаи олии кишвар байни дастаҳои клуби марказии варзиши артиш ва равшани кулоб баргузор хоҳад гашт. бахтиёр чориев ҳамо мебинем ки ӯ чиро интихоб мекунад. бозам як партоби дигар ба ҷарима гол ва зарба бусад тубатили дарвоза бармехӯрад. аввалин имконияти бозигарони мизбон ба таври ҷиддӣ дар бозии имрӯза ки бенатиҷа ба поён расид, вале хеле ҳолати зебо буд, ҳамзамон хавфнок барои дастаи равшан. ки зарба иҷро мекунад? жозеф зарбаи тонок дар иҷрои ва бисёр ҳам хавфнок, аммо аз пардои дарвоза тӯб аз майдон берун гардид. партоби муҳаммадшариф ба дохили ҷаримагоҳ, имконият зарба бо сар дарвозабон қариб буд ки иштибоҳ кунад, аммо дар ниҳоят тӯбро ба дасти худ гирифт. ҳамлаи навбатии дастаи равшан, тӯб аз майдон берун нашудааст. муҳаммадшарифи саидхоҷа омода аст ки пасро қабул намояд, аммо ҳамла идома меёбад. зарбаи навбатии ҷониби дарвоза дар иҷрои жозеф факкумади. бахтиёр чориев, партоби ба ҷаримагоҳи равшан, зарба бо сар, тӯб аз болои дарвозаи равшан аз майдон берун мегардад. соли гузашта дастаи равшан дар чемпионати мамлакат зинаи дуюмро ишғол кард. баъди ин рақобат ки мусови ҷамъ мешавад, ниҳоятан клуби марказии варзиши артиш ин мавсим нахустин имтиёзи худро дар чемпионат ба даст меорад ва тими равшан бошад бо 4 имтиёз дар баробари дастаҳои пешсафе, чун ҳосилот қарор мегирад.